салом шаҳноз ва нахуст дар бораи озмуни зебосанамҳои созмони милали муттаҳид ба мо нақл кунед ки чӣ хел шуд ки шумо ҳамчун намояндаи Тоҷикистон дар ин озмун иштирок мекунед? озмуни мисс ООН соли 2010 таъсис шуд ва ҳадафаш пуштибонӣ аз донишҷӯёни хориҷӣ аст, то ки фарҳангу суннат ва кишварҳои худро муаррифӣ кунанд. Ин як озмуни соддаи духтарҳои зебо нест, ин як маъракаи фарҳангӣ аст. ман дар бораи ин озмун солҳо пеш шунида будам ва бисёр мехостам ки дар он иштирок кунам. барои ман ҳамин паҳлӯҳои фарҳангиву миллии ин озмун қобили таваҷҷӯҳ буд. ариза додам, гузаштам, ба даври ниҳоӣ роҳ ёфтам ва моҳи август шонсе дорам ки Тоҷикистонро дар ин озмун муаррифӣ кунам. чаро барои шумо муаррифӣ расму суннатҳои миллии мардуми тоҷик муҳим аст? ман ошиқи ватани худ, расму суннатҳои тоҷикӣ ҳастам. ман онҳоро медонаму риоя мекунам. барои ман воқеан ҳам хеле муҳим аст ки тоҷик будани худро ба намоиш гузорам. мехоҳам фарҳанги худро ба шакле ки худам мебинаму медонам муаррифӣ кунам. яъне ин он донишҳоест ки комилан аз баъзе стереотипҳои мавҷудат дар бораи мардуми тоҷик фарқ мекунад. бисёр мехоҳам ки бо беҳтарин шева вижагиҳои фарҳанги худро ба мардуми амрикоӣ намоиш диҳам. медонед, бисёр занҳову духтарҳо дар Тоҷикистон бо ин ки дар шароит ё асри нав зиндагӣ мекунанд, дар хонаводаҳои худ ҳамоно бо мушкилоти хеле ҷиддӣ мисли хушунати хонаводагӣ, маҳдудият дар таҳсилу кор рӯбаро ҳастанд. онҳо наметавонанд ба соддагӣ орзуҳои дили худро амалӣ кунанд. мавқеи шумо умуман ба масъалаи ҳуқуқи зан дар Тоҷикистон чӣ аст? масъалаҳои марбут ба поймол шудани ҳуқуқи занон дар Тоҷикистон воқеан ҳам ҷиддиянд. барои ҳуқуқи баробари занҳо дар ҷомеа бояд мубориза бурд. барои ман ин мавзӯъ бегона нест, чун дар хонаводае ки танҳо духтарҳо таваллуд шуданд, бисёр вақт мешунидам ки мегуфтанд чӣ қадар бад аст ки шумо писар надоред. нохушоянд аст ки дар зеҳни мардуми мо муносибат ба мавқеи духтар ва писар дар оила нобаробар аст. ин аз қабили меъёрҳои дугуна аст. духтарҳо ҷинси заиф ба дунё намеоянд. онҳо дар ҷомеаҳои ба ҷинси заиф табдил мешаванд ки ба онҳо намемонанд пешрафт ва рушд кунанд. аз оғоз бояд барои писару духтарҳо дар таҳсилу кор имкониятҳои баробар фароҳам оварда шавад. дар Тоҷикистон занҳо бояд барои ҳуқуқи худ мубориза баранд. онҳо бояд ё бо нерӯи худ ё бо кӯмаки фаъолон ва ҳукуматашон мубориза баранд. занҳо нерӯи кофӣ доранд, фақат ба онҳо имконият додан лозим аст ки ин тавонмандиҳои худро ба намоиш гузоранд. ташаккур. ҳамсоҳбати мо Шаҳноз Эроншоҳ, ширкатдори озмуни маликаи Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Ню-Йорк буд.